салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Сархати барнома чунин аст. даври дуюми озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ, ҷанбасти озмуни нозирони навраси ҳаракат дар роҳ, ҷалби хонандагон ба китобхонӣ дар давраи таътил. шарҳи бештари хабарҳо. ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зиндаҳои таҳсилот ва шаҳрвандони кишвар дар соли 2019 зери унвони фуруғи субҳи доноӣ озмуни ҷумҳуриявӣ баргузор гардида истодааст. даври дуюми озмуни мазкур бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва литсею гимназияҳои ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур дар таълимгоҳи рақами 55-уми шаҳри Душанбе баргузор гардид. таи чанд муддат аст ки дар шаҳру навоҳии мамлакат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ бо муваффақият идома дорад. озмуни мазкур бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шуда, дар он хонандагони муассисаҳои таълимӣ, донишҷӯён ва он шахсоне ки ба адабиёт майлу рағбати зиёд доранд иштирок карда метавонанд. озмуни мазкур дар 4 давр сурат мегирад. аллакай даври дуюми озмуни мазкур дар таълимгоҳи рақами 55-уми ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бо иштироки ғолибони даври аввали он баргузор гардид. дар он хонандагони болаёқати таълимгоҳу гимназия ва литсеҳои ҳудуди ноҳияи номбаршуда иштирок карда дар назди ҳакамон дониши худро санҷиданд ва ба саволҳои пешниҳод гардида доир ба асару шеърҳои аз ёд кардаашон посух гуфтанд. Самира Ҳамроева яке аз иштирокдорони ин тадбири маърифати зеҳнӣ ба ҳисоб рафта 130 китоби бадеӣ хондааст. ман бисёр хурсандам ки дар ин хел озмунҳо иштирок менамоям ва ин хел озмунҳо мехоҳам ки дар ҷумҳурии мо зиёдтар гузаронида шавад. инчунин озмуни фуруғи субҳи доноӣ барои васеъ гардидани ҷаҳонбинии наврасону ҷавонон мусоида намуда донишу малака ва маҳорати онҳоро ҳаматарафа такмилу ташаккул медиҳад. пеш аз ҳама ин озмун савияи дониши хонандагонро баланд бардошта, нутқи онҳоро буро гардонида, хотираи онҳоро қавӣ мегардонад. аз даврони қадим то ин ҷониб ҳамаи мо ба ҳамин китоб рӯй меорем, аз китоб самаранок истифода мебарем ва хотираи худ, нутқи худро ба туфайли анҳамин мутолиа намудани китоб сайқал медиҳем. озмуни мазкур аз рӯи 4 номинатсия ҷараён гирифта: қироати асару ашъори адибони классики тоҷик, инчунин хондани асарҳои адибони муосир ва ривоятҳои халқӣ, қироати асарҳои бачагона, хондани асарҳои адибони ҷаҳон ва баён намудани мазмуну қаҳрамонҳои асосии онҳо. ғолибони даври дуюми озмун ба даври шаҳрии он роҳ хат гирифтанд. озмуни нуҳуми ҷумҳуриявӣ нозирони навраси ҳаракат дар роҳ бо муваффақият ҷанбаст гардид. сужаи навбатӣ дар ин хусус. дар толори кохи суруши пойтахт маросими ҷанбасти озмуни нуҳуми ҷумҳуриявӣ нозирони навраси ҳаракат баргузор гардид. дар оғози чорабинӣ масъулин зикр доштанд ки боиси ифтихор аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри тарбияи насли наврас ва ояндаи кӯдакону наврасон пайваста талош варзида тамоми шароитро барои онҳо муҳайё месозанд. ташкил намудани чунин озмун дар ташвиқу тарғиби қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва барои кам гардидани садаманокӣ бо иштироки онҳо мусоидат менамояд. воқеан баргузор намудани чунин озмун бесабаб набуд, зеро ин озмун тавонист кӯдакон наврасони боистеъдодро аз тамоми минтақаҳои кишвар сарҷам оварад. иштирокчиёни озмун тавонистанд ки таи як ҳафта аз рӯи шартҳои пурдонҳо, танзимгари наврас, мухбири наврас, малакаи касбӣ, дастаи ман, дарси кушод, санитари наврас, чархи амонӣ, донишмандони қоидаҳои ҳаракати роҳ аз назаргузарони сафороӣ ва гурӯҳҳои ташвиқотӣ қувваозмоӣ намуда дониш ва малакаи аз худнамудаи худро нишон диҳанд. бо ба даст овардани беҳтарин холҳо ҷойи аввал насиби дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Истаравшан, ҷойи дуюм насиби дастаҳои гимназияҳои рақами 74 ва рақами 1 шаҳри Душанбе, ҷойи сеюм бошад насиби дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Хуҷанд, гимназияи рақами 1 ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва литсеи Оғохони шаҳри Хоруғ гардид. ва иштирокчиёни озмун барои иштироки фаъолона ва саҳм гузоштан дар пешгирии садамаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки кӯдакону наврасон ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби масъулин супорида шуд. инчунин баҳри болидахотирии иштирокчиён барномаи фарҳангӣ роҳандозӣ карда шуд. гузарониндани чунин озмунҳо дар таҳкими дӯстӣ, баланд бардоштани дониши аъзоёни дастаҳо дар боби омӯзиши қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, ҷонок намудани корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ дар байни ноболиғон ва беҳтар намудани машғулияти таълимӣ
қаоид ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар муассисаҳои таълимӣ мусоидат менамояд. дар давраи таътили тобистона хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба китобхонаи бачагонаи вилоятӣ омада ба мутолиаи асарҳои бадеӣ ва китобҳои дарсӣ машғул мешаванд. Назира Ёрбек иттилоъ медиҳад. кӯдакону наврасон дар таътили тобистона ба мутолиаи китобҳои бадеӣ машғуланд. онҳо китобро дӯсти вафодори худ ҳисоб намуда аз он илму дониш, одобу ахлоқро меомӯзанд. бояд гуфт ки хазинаи умумии китобхона зиёда аз 56 000 китобро дар бар гирифта, соли равон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 120 китоби тозанашр вориди китобхона гардид. кӯдакону наврасон аз китобҳо ҳамчун махзани дониш истифода менамоянд. ҳар яке аз онҳо зиёда аз 100 китобро мутоилаа намуда, кӯшиш менамоянд ки шумораи онҳоро зиёд намоянд. зиёда аз 100 китоб хондаам ки онҳо китобҳои бадеӣ, илмӣ ва дигар китобҳо мебошанд. яке аз ин китоб Садриддин Айнӣ мебошад. номи ин китоб мактаби кӯҳна аст. ба ман ин китоб хеле маъқул аст. китоб ба инсон беҳтарин розҳо, маълумоту ва махазҳои зарурии ҳаётофаринро ҳадя месозад. кӯдакону наврасон дар баробари хондани китобҳо бо забони тоҷикӣ боз ба мутоилаи китобҳои русӣ ва англисӣ машғуланд. онҳо мехоҳанд забонҳои хориҷиро низ дар баробари забони модарии худ донанд. мо дар баробари забони тоҷикӣ бо забони русӣ ва англисиро мехоҳем омӯзем. барои оне ки мо бояд дар замони муосир забонҳои русӣ ва англисиро донем. кӯдакону наврасон дар таътили тобистона вақти худро ғанимат шумурда дар ҷустуҷӯи илму дониш мебошанд. зеро танҳо бо илму дониш шахс метавонад дар зиндагӣ роҳи ҳақиқии худро пайдо намояд. таъмиру азнавсозии муассисаҳои таълимӣ барои соли хониши 2019-2020 дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ идома дорад. гузориши ҳамкорони мо аз рафти сохтмони бинои иловагии гимназияи рақами 74-уми шаҳри Душанбе. дар самти беҳтар намудани шароити таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ ва шароити созгор фароҳам овардан барои донишомӯзии хонандагон дар қаламрави кишвар сохтмон ва таъмиру азнавсозии муассисаҳои таълимӣ идома дорад. дар пойтахти кишвар дар назди гимназияи рақами 74-уми ноҳияи Фирдавсӣ сохтмони бинои иловагӣ баҳри толибилмони ин даргоҳ бо маром идома дорад. тибқи иттилоъ бинои мазкур дорои 640 ҷойи нишаст буда, он иборат аз синфхонаҳои дарсӣ, утоқҳои корӣ, инчунин дар он толори муосири фарҳангӣ барои 324 нафар ва толори варзишӣ низ бунёд гардидааст. бинои таълимӣ пурра ба шабакаи марказонидашудаи гармидиҳии шаҳри Душанбе пайваст шуда, итминон аст ки дар фасли зимистон муассиса бо гармӣ таъмин карда мешавад. бинои мазкур аз тарафи ҷамъияти саҳмумии кушодаи заводи конструксия оҳани бетонӣ 1 иҷро шуда истодааст. фаромӯшгар раисати сохтмони асосии шаҳр мебошад ва лоиҳакаш каминати воҳиди давлатии лоиҳакаш мебошад. айни ҳол корҳои ободонӣ гирди атрофи бино рафта истодааст. масоҳати умумии сохтмон 14440 метри мураббаъ буда, масоҳати зер сохтмон 5835 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва масоҳати ободонӣ зиёда аз 5000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки бинои мазкур аз 28 синфхона, 21 синфхонаи фанӣ ва 7 синфхонаи таълимӣ иборат мебошад. синфхонаҳои таълимгоҳ пурра омода шуда бо мезу курсӣ ва таҷҳизоти таълимӣ таъмин гардидаанд. инчунин дар даруни бино ошхона барои 120 нафар низ бунёд гардидааст. ёдовар мешавем ки барои сохтмони муассисаи мазкур 120 нафар сохтмончӣ ба кор ҷалб шудаанд ки сари вақт бо масолеҳи сохтмонии босифат таъмин мегарданд. масъулини иншоот нақша доранд ки бинои иловагии таълимгоҳи мазкурро то санаи муқаррар гардида бо сифати баланд корҳои сохтмониро ба анҷом расонида мавриди баҳрабардории хонандагон қарор диҳанд. бахшида ба рӯзи маъюбон ки ҳамасола 8 июл муқаррар гардидааст, бо ибтикори шуъбаи хизматрасонӣ ба маъюбон дар китобхонаи Миллии Тоҷикистон барномаи фарҳангӣ ташкил карда шуд. муфассал дар сюжет таҳия гардида. ҳамасола санаи 8 июл дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи маъюбон ва пиронсолон таҷлил карда мешавад. ба муносибати ин сана дар толори китобхонаи Миллии Тоҷикистон чорабинии маърифатӣ фарҳангӣ доир гардид. бояд гуфт ки дар ин тадбир намояндагони Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ширкат варзиданд. тавре иштирокчиёни чорабинӣ қайд намуданд, ҳамасола дар кишвар бахшида
ба ин рӯз тадбирҳои гуногуни фарҳангӣ бо ҷалби васеъи шахсони имконияти маҳдуддошта таҷлил карда мешавад. Дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон низ барои шахсони дорои имконияти маҳдуддошта шуъбаи махсус фаъолият намуда, барои ҷалби ин ашхос ба мутолиаи китоб ва болидарӯҳ гардонидани онҳо пайваста тадбирҳои гуногун, аз ҷумла вохӯрӣ бо адибон, ҳунармандони шинохтаи кишвар гузаронида мешавад. ҳадаф аз ин чорабиниҳо ҳарчи беҳтару бештар ҷалб намудани хонандагони маъюб барои китоб хондан, барои болидарӯҳ намудани онҳо мебошад. лозим ба қайд аст ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон 147 000 нафар шахсони дорои имконияти маҳдуд умр ба сар мебаранд, ки аз ин шумора 28 000 нафарашро кӯдакону наврасони то синни 18 сола ташкил медиҳад ва ҳамеша дар самти беҳтар гардонидани вазъи саломатии онҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар анҷом барномаи фарҳангӣ иборат аз шеъру суруд, навозиши асбобҳои мусиқӣ манзури тамошобинон гардонида шуд. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи хабар ба анҷом расид. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.